бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ дар деҳаи хирманаки ҷамоати деҳотӣ сомони шаҳри Хисор гуштини милли доир гардид, ки дар он паҳлавонон аз тамоми гӯшаву канори мамлакат, вилояти Хатлону Суғд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон иштирок доштанд. Ҷашнҳои баҳорӣ, ки имрӯзҳо дар диёри биҳиштосои мо таҷлил мегардад, васлгари дирӯзу имрӯз, ҳимоятгари суннатҳои волои ниёгон, решапайванди наслҳо, бозгашт ба асли хеш ва эҳёи беҳтарин расму оин ва анъанаҳои миллӣ амон мебошад. Шукӯҳи ҷашнҳо дар ҳар гӯшаву канори ватан мардумро ба ҳам оварда бо шодиву нишоти беандоза таҷлил мегардад. дар домани теппаи деҳаи дурдасти Хирманак ҳазорон мухлисону паҳлавонони гӯштини миллӣ ҷамъ омада, ҳамчун анъанаи нек дар мусобиқаи гӯштини миллӣ иштирок намуданд. ин чорабинии некро мо аввалан дар он хусус ташкил додем, ки тамоми ҷавононро ба варзиш даъват карда, хоҳони онем, ки ҷавонон аз роҳи баду аз роҳи корҳои ношаям баргашта ба корҳои ҷамъиятиву ба корҳои варзишӣ машғул шаванд, ки чӣ хеле ки мегӯянд варзиш ин гарави саломатӣ аст. Бо дастгирии раиси маҳаллаи деҳаи Хирманак, бо дастгирии соҳибкорони деҳаи Хирманак, бо дастгирии аҳли деҳаи Хирманак чорабиниро ташкил кардем. Варзишгарон айни ҳол аз ҳамсояи мо Қирғизистон, Ӯзбекистон, аз вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии худамон инҷо ҳузур доранд. тӯҳфаҳои молӣ, пулӣ дар сатҳи баланд, махсусан 2 шоҳҷоиза автомашина, моли зинда ташкил карда шудааст. бояд гуфт, ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар мухлисон ва ҳаводорони гӯштини миллӣ низ зиёд ба назар мерасад. ин аст, ки садҳо ҷавонону наврасони шаҳру деҳот дар тололҳои варзишӣ аз устодон ва мураббиёни мактабҳои варзишии кӯдакону наврасон маҳорати варзишӣ меомӯзанд. беҳтарин варзишгарон сазовори тӯҳфаҳои арзишманди кумитаи тадорукот гаштанд. қобили зикр аст, ки чунин чорабиниҳое, ки фарогири тамоми ҷумҳурӣ мебошад ва мардуми сар то сари кишварро ба ҳам якҷоя мегардонад, сабаби зиёд гаштану тақвият бахшидани меҳру дӯстии мардуми манотиқи гуногун ва ҳатто берун аз мамлакат мегардад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Хисор барои барномаи иттилоъоти Навид.